Дӯстони азизи ман, идома дорад барномаи шоми рӯз аз мавҷи радиои имрӯз ва ёдрас мешавем, ки мо қарор дорем дар бахши меҳмон. Бахши меҳмон ва бори дигар меҳмони барномаро ба студия хушомадед мегӯем. Сарвиноз Юсуфӣ, хушчеҳра, хушсимо, хушгуфтор, хушрафтор. Хуш бошед, бародари азиз. Саломат бошед. Хуб, як маротиба дигар мехостем аз забони шумо бишунавем, ки суҳбати радиои имрӯз шумо чанд маротиба иштирок кардед ва намедонам, ин суолро ман ба шумо додам, надодам. Суҳбати радиои имрӯз, фазои радиои имрӯз ва суолу ҷавоб бо мо аз дигар радиоҳо, чун шумо иштирок доштед дар чанд радиои дигар, чӣ фарқият дорад? Ман бештар ба радиои имрӯз меоям, зеро ки чандин боро таклифот бисёр буд ва яке аз анамон шахсиятҳои, агар ки бениҳоят шахси бузургам гӯем, шахси хоксор, бисёр як шахси олӣ ҳам гӯем, агар хато намекунем, ки ин яке аз анамин роҳбари радиои имрӯз аст, дӯсти азизи ман Худоёри Валӣ, ки беҳтарин инсон аст. Ва ман ҳар лаҳзае ки қадам ба анамин радиои имрӯз мениҳам, фикр намекунам, ки ҷои бегона аст. Албатта ки ҷои саҳна, ҷои анамин ҳунар, ин ҳама як ҷои муқаддас аст ва ҳунарманд бояд ки ба куҷое ки, мисол, ба саҳна қадам ниҳод, бояд ки як бо як дили кушода бошад, бо як қадами нек бошад, бо як дили соф бошад. Ва худамро ҳаргиз бегона ҳис накардам, зеро ки як суҳбати озод ҳастанд. Ман, масалан, шуморо низ инҷа бо Саъдиҷон аст, бисёр аз ин коргардонҳоро ҳамчун як бародар медонам ва боре ҳам наёмадам, ки барои ман як қавоқе андохта бошанд. Ҳамеша дарҳояшон барои мо боз аст. Саломат бошанд. 45 42 гуфтааст, ки апаи Сарвиноз, аз шумо хоҳиш мекунем, ки чор мисра суруди Шашмақом сароед. Шашмақом? Як такони ҷиддӣ ва суоли бениҳоят, ба фикрам, ки мушкил буд. Ки ҳамин суолро дод, ман ҳайрон. Марҳамат. Шашмақом рости нахондам бореам, лекин агар ки кӯшиш кунам, лекин аз анамон ҳунармандон, устодон пеш аз ҳама узр мехоҳам. Бале, марҳамат. Як калима, бисёр намехонам. Биё, ки зулфи каҷат чашми сурмасор инҷост. Беҳтарин, саломат бошед. Хуб буд, хуб буд, хуб буд. На, ин акнун ҳар як жанр, ҳар як жанр ба худ сарояндаи махсус дорад. Масалан, дар жанри эстрада шумо, боз дар жанри шашмақом дигар. Ҳоло агар ман, масалан, киро инҷо, агар, масалан, Сабоҳат Наҷмиддиноваро гӯем, ки як суруди эстрада хон, ба фикрам, ки як калимаро Беҳтарин мехонанд. Беҳтарин мехонанд. Ногуфта намонад, ки Сабоҳат Наҷмиддинова беҳтарин ҳунарманд аст ва беҳтарин замзама мекунанд дар суруди эстрада. Бале, ҳатман мо як хеле бонуи хоксор аст. Чанд маротиба суҳбат кардам бо ишон. Як бонуи хоксор аст ва ман ҳатман ба намин шунавандагон ваъда медиҳам, ки Сабоҳат Наҷмиддинова ба барнома як рӯз даъват мекунем. 3232 гуфтааст, ки апаи Сарвиноз, аз касби шумо шавҳаратон зид нест? Ҳангоме ки шавҳарам бо ман, масалан, издивоҷ карда буданд, медонистанд, ки ман дар кадом ҳолат ҳастед. Ҳолат ҳастам ва чӣ гуна, мисол, кӣ ҳастам, медонист ҳамаша. Ҳунарманд буданамро медонист ва қабул сохт. Баъзе вақтҳое мешавад, ки аллакай ҷангу ҷидолҳо дар куҷо нест, дар кадом оила нест, рашкҳои зиёд, лекин муҳим боварӣ аст. Хай, баъзе вақт мешавад, ки тарки саҳна кун, намехоҳам, ё ки баъзе вақт мешавад, ки, масалан, хуб аст, рафторҳояш зиде нест. Хай, бо ояндаш маълум мешавад. Бале, ва ин хел воқеао мешавад: чаро бо Рауф салом кардед? Масалан, мешавад, ки агар ҳунармандам бошӣ, зани ба, масалан, вориди маърака шудӣ, бо мардо бо даст салом накун. Ё ин ки баъд аз соати 8 бегоҳ чӣ ба занг мезананд ба Занг мезананд, бале. Хай, бисёр мешавад. Дар бисёр ҳолатҳо ман ба сукут меравам, чизе намегӯям. Агар ки ман ӯ аз он тараф гап занам, ман аз ин тараф, ҷангу ҷидолҳо зиёд мешаванд. Зиёд мешаванд. Сукут хубтар аст. Бале, ва як саҳнаи хеле ҳам хуб аст. Мегӯяд, ки Чаро шумо дар хонаатон зуд зуд ҷанг мешавед, қаҳрӣ мекунед? Модараш дида бошад, агар Алоиддин баъд як даста пудинаро медиҳад, вақте ки шавҳарат аз даҳани дар даромад, ту бояд чӣ кор кунӣ? Дамта бигирӣ. Хелам як саҳнаи хуб аст. Ва 884 гуфтааст, ки салом, ака Наврӯзманд, Бахтиёрҷон Азимов. Хуб, инҷа шумо пешниҳодро бинед. Гуфтааст, ки рақамоша равон кардааст, гуфтааст, ки рақамома ба апаи Сарвиноз диҳед, илтимос, як бор занг занад. Ҳатман, ҳатман. Салом, инҷо боз рақамҳояшро бо ранги сабз равон карданд ва мо ҳатман пешниҳод мекунем. Хуб, биёед, акнун занги телефонӣ қабул мекунем. Салому алайкум. 44 645 32 нафари дар хати алоқа буд. Узр мехоҳем, ки занги шуморо қабул карда натавонистем. 44 645 32 аст рақами мо дар студия. Салому алайкум. Алло. Бале. Ассалому алайкум. Салом, салому алайкум. Баландтар ма хушомадед мегӯм Сарвинода. Ман модар Ҳоҷибибӣ. Ҳоҷибибӣ. Духтарам аз хонаи пиронсолони шаҳри Турсунзода, деҳаи Батош. Э, саломат бошед. Ин кафкӯби бо ифтихори шумо, ки моро гӯш мекунед. Сарвинода хушомадед мегӯм, барое ки доимо дар маъракаҳои мо иштирок мекунад. Хай, мисолам, дар нуҳуми иди Ғалаба, иди ҷанги Бузурги Ватанӣ, бо сари либоси низомӣ омада буд. Чӣ қа хушрӯ қатиш бо суруд хондем, якҷоя аксбардорӣ кем, суруд хондем. Парвардигори Худо, себаки сурхи сафеда қатиш хондем. Холаҷон, шинохтам аз шумора. Доимо ба хонаи пиронсолон, маайбон ташриф меорад, вақти моро хуш мекунад. Худо овоз хаста набошад, чи орзую ҳавасе дорад, ба орзуҳош бираса, аз фарзандош осуда бинад. Бар рӯи кор ба шумо ҳам, ба Сарвинозам бо хай медорем, ки дар ягон бо ҷашн, маърака хай моро фуромӯш намекунад, аё чи намебура, бо ташриф меорад. Модари азиз. Саломат. Ман ба шумо як суол дорам, модари азиз. Шумо чанд нафар айни замон барномаи моро гӯш карда истодаед? Чанд нафаре ки ҳамиҷа радио имрӯз не, ки Наврӯзҷон, гоҳ гоҳ ҳамун мавҷ камтара хароб мешавад, бо ҳамтари ба тариқ хатм мемонем. Ман ҳатман гап мезанам, дӯсти азиз ма, ки мавҷи анамин 107,4 фмро барои анамин модарои азиз, барои анамин пиронсолон, анамин хонаи пиронсолон ҳатман як шароити хубе бояд ки бале, фароҳам оварда шавад. Ва шумо доим барномаи моро гӯш мекунед? Ман худам, бовар кун, ки Наврӯз ҳар ай машварат ҳамин сар мешавад, хайр, барномаи табрикотӣ рӯз занг мезанам. Зодрӯзам буд, ба шасти қадам мондам, занг хай тамос гирифта нашид. Ай машварат ки сар мешавад, барномаи Минбару Радио Бозору ба ҳамин шоми рӯз ҳамаш то соати 11, 12 шаба гӯш мекунам. Я радиоча дорам, хай, телевизор надорам. Саломат бошед. Гӯш мекунам ҳамаша, дар ҳақту дуо мекунем. Хай, чикор мекунем, ҳамун радио гӯш мекунем, телевизору ҳамаша шароитомо. Саломат бошед, модари азиз. Шояд ки бисёр касо нашунаванда, бисёр касо суханои модарро нашунаванд, лекин мо мешунавем, ки модари азиз ин лаҳза аз хонаи пиронсолони Батош, тарафи Турсунзода, Батош занг мезананд ба мо. Бале, мо чандин борҳо бо ин модар вохӯрдем. Худованд шуморо, Парвардигор, ҳеҷ гоҳ хор накунад, садсолаҳо умри дигар бинед. Медонам, холаҷон, ма шумо ёдам да ҳасте, ки ҳамроҳи ман суруд мехондед дар анамунҷо. Ма медонам. Шумо гӯед, ки мо фақат аз тарафи мо чӣ хизмат аст, ки мо барои шумо бикунем? Бале. Ҳазор раҳмат, инам хизмат. Чӣ камбудӣ доред? Ҳечи, ёди ҳам ҳама тинҷ, соз, гарма, нарм, ҳама худо. Мо худо дуо мекунем, ки ягон фарзанд, ягон фарзанд модару падара набаранд, дар анам хонаи пиронсолон нагузоранд. Ва модари азиз, акнун биёед, як ман ба шумо як суол диҳам, розӣ ҳастед? Қаблан аз шумо узр мехоҳем, қаблан аз шумо узр мехоҳем, ҳазор бахшиш, ва аз апаи Сарвинозам узр мехоҳем, барои оне ки ин низ модар аст. Ва шумо чанд фарзанд доред? Ман бачам дорам, як духтар, ина як духтар маятимай, якта бача гадам, ваям гӯё бехонаву бедар, ҳамхел май, як духтарига дар Ваҳдат, се духтари, як писар. Ин сабаб чӣ буд? Сабаб чӣ буд, ки шумо ба хонаи пиронсолон рафтед? Сабаб ҳамин, сабаби бехона ҳами хуҷаинам, ҳами оиладор шуд, оиладор шуд, зиндагӣ чанд сол кардем. Бале, бале. Ҳами дилам монд, гир ҳами гирифтам он духтараву омадам, дига чӣ кор кунам? Саломат бошед, Худо нигаҳбонатон бошад. Тақдири Дар ин лаҳза ки дилгирам, куҷои модари пирам? Биё бин мо тадбирам, дар ин гирдоби тақдирам, дар гирдоби тақдирам. Саломат чӣ кунам, ки бахт ҳамин аст, сари сахти ман замин аст, гила аз касе надорам, сарнавишти ман ҳамин аст. Аҳсан, модари азиз. Саломат бошед, модарҷон. Себаки сурхи сафед аз боғи боло чинам, бо чашмаки интизор дар рӯи раҳ чинам. Аз ту хати хабар нест, маҳрами ҷону тан нест, дар дил дорм чӣ, дар дил ҷои дигар нест, меҳри ту нега, дар дил ҷои дигар нест. Беҳтарин, раҳмат, ки ана мебинед, ки як модаре ҳаст, ки Саломат бошед. сину солшам ба ҷое расидааст, аммо сурудҳои маро замзама мекунад. Чӣ қадар, бовар кунед, ами хеле як ҳаяҷон да омадам аз гуфтаҳои ин модари бузург. Ба Худо, ман сари таъзим пеш шумо фуруд меорам. Ман худ модар дорам ва Худованд мегӯм, ки ягон фарзанд, масалан, ягон модар доғи фарзанда набинава, ягон фарзанд модара беқадр накунава, бурда хору зор накуна. Накуна. Ман худ омадам, диан хабар мегиранд пенҷи мо. Ва шумо майли хоҳиш, ягон консерт дошта бошед, ягон чӣ бошед, фақат гӯед, ки аз анами хонаи пиронсолон барои мо фақат як занги телефонӣ, мо ҳозир ҳастем. Ва модар азиз, 136, қариб 200 нафар бошанда. Аҳсан, 136 нафара ба саломи моро бирасоне. Сари таъзим пеши ҳамаи шумо фуруд меорем. Дар доимо дар Парвардигору ки тақдиму. Ташаккур, ҳеҷ боке нест, ҳеҷ боке нест, саломат бошед. Ва модари азиз, мо низ ваъда медиҳем, ки як рӯз ба зиёрати шумо меравем. Шумо моро шояд нашиносед. Баъд ки ман рафтам, гуфтам, ки ман Наврӯзи Файзалӣ, мебинед, аз дидагиятон пушаймон мешавед, бовар кунед. Не, ҳеҷ вақт пушаймон. Ман чанд бор ният кардам, Душанбе да будем, ҳамин нав хонаи духтарам рафтам пеши сай, бо бачама хабаргирӣ омадам, бо хабар гуфтам, радио имрӯз гуфтам мерам, гуфтам, ният доштам, ки мерам бинамтон. Хай, насиб боша, бо ягон вақт. Ташаккур, ташаккур, саломат бошед, саломат бошед. Барори корту айноми ҳама салом. Саломат бошед. Овоз хаста набошад. Раҳмат, модари азиз, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Саломат бошед. Биёед, акнун Сарвиноз низ каме, ба фикрам, ба эҳсосот дода шуданд ва биёед, анамин як таронаи модар мешунавем аз Сарвиноз Юсуфӣ ва баъдан суҳбатро идома медиҳем. Бале, суруди модар мешунавем. Барои модари азиз, албатта. Баъд аз шунидани суруд дубора бармегардем ба студия.